Паҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша компанияи Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин хоҳараки мо дар ин ширкат кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атомӣ дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунед. Дар 1 сол 2 маротиба харид мекунед. Дар ширкати Атомӣ айзванитон намеғалтед, каталог алиш намешавад. Дар ширкати Атомӣ беҳтарин маҳсулотҳо, беҳтарин доруворӣ барои харобшавӣ, барои касалиҳои раг, барои касалиҳои пӯст, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, дар хона нишаста ба тариқи онлайн марҳамат кор кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ин хоҳараки мо шуморо регистратсия карда ҳамаи корро мефаҳмонад. Марҳамат кунед, дӯстони меҳрубон. Загрязняющего вещества, чтобы расщепить на мелкие частицы, эффективно очищают даже пятна, которые невозможно удалить с помощью обычных моющих средств. Это гипоаллергенный продукт. Я нанесла на поверхность, затем потерла и оставила минимум минут на 20. Отправила в стирку. Вау, посмотрите, какой результат. Я в шоке. Этот спрей действительно работает. иҷода боша самбуса кардагиём камтаришам навор кардам то пухта гирифтан ша. Дар влогои ман самбуса бисёрӣ буда. 1 моҳ пеш самбуса мондагӣ будам. Таи 70 000 просмотр гирифтеста. Просмотрош кати лайкош беҳад хушрӯ пеш рафтиян. Бароям камтара хайшам навор кардам, гуфтам хай тамошо кунед. ин иҷода боша капусткати гулкарам, сабзикати салони кардагиём. Дар банка маҳкам кардум. Иҷа хай меҳмондор ки будам, камаки навор кардагиём. Инра тайёр мекунӣ, кришкаша мезанӣ, хай дар холодильник ки монди байни 3-4 рӯзда тайёр мешуда. Ида об намеандозида, намаки кардӣ, ҳамун намаки худаш об мебурора, салони уже тайёр мешавад. ин иҷода боша самбусаҳои ма кардагӣ шидан хар резонаки ба маза буданд. ин иҷода боша салат тайёр шуд, ман дар тарелка гирифтагиём зира бойкати. иҷа боша творожни печин кардагиём, резонаки ба маза. Маҳсулотош боша 200 грамм сливичное масло дар кора, 150 грамм шакар, 3 дона тухм, 400 грамм орд дар кора, 18 грамм разрыхлитель. барои начинкаи дарунаш боша 250 грамм творог дар кора, 2 дона тухм дар кора, 100 грамм шакар дар кора, 100 грамм сметана дар кора. ин иҷа боша печина шӯрида мешам, ба 2 қисм тақсим мекунем, якташа калон, якташа майдача барои болоша. ҳамин творожни печина чанд намуд тайёр мекунам да ман. Дар влогои пештарам ҳаста чанд намуди дигаш. иш хайби осонтаракай. Барояму кардам хай. Вақтам камтар ки буд. начинкаша тайёр карда кишидаем, зволачаи калониша мегирем, дар листи тунукш мекунем. Начинкаи айболош мерезем ба. зволачаи майдакиша боша тунук мекунам, борик-борикак мебурам, дар болош мемонам. ба формочка кати бурида дар болакш сторача гул кардагиём хай. хай ба хоси дили худтон, касе чӣ хеле ки хоҳад. ҳамон хел бурида ба украшатш мекунам болои печина.